Салом алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ҳама каса созаи хубаи зинда ва сарбаланд бошем. Мисли аввақтан қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе дар бардаро ирӯз 16 ноябр 15 ноябр хулас бардаро ирӯз шанбе қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе дар якчанд мошинои нархҳои дастас ба навор гирифтагем пешкаш шумо мекунем бардаро. Насиб бошад наворои нави мошинчиҳо медонанд, хто медонад аи састаини аи чизо бардаро редки медроя бардаро стили вагон то декларатсияи гумрук ҳама чиз ҳаст. охир дар навоша мемонум будроин тамошо кунем бардаро пага якшанбе бо навор дар канали главни меброя бардаро Топ Мошино главни дамедроя будроин дар о каналам тамошо кунем. Хулас бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стал бозии бурно графтеса ки миқдори чиптош гарени кама шанси бурд зиёда 120 обши конвертои пулия ва 3 та шоиҷоиза айнами наворое ки дидесем бардаро тай 10,000 20,000 просмотр мегӯяд 10,000 20,000 тай 1000 одам уже чиптора хеле просто так харидорӣ ки парто диди дар насиби тақдир сечкачаи элеганс пастели пеши бозор дар насиби тақдир таки 45 салом наиз чек та парто автоматии иштирокчии бозӣ мо меша рақамои WhatsApp мо пеши зери наворда ҳам гуфти гапо занг зай хулас дар алоқа броин бардаро ҳаматон омад бурбори хонаи бардаро пага насиб боша якшанбе аз шаҳр ноёб бисёртар мошин медора ба навор мегем рафтем бардаро Lexus RX нархи дастрас кадом успед кард о шавад чиста барои шумо фақат шумо лайкро бизанед фақат дастгирӣ кунед дарактон тамом бардаро Lexus RX бардаро марамат нарш 80,000 поёнаи бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунем марамат як гирди чарх мезанем солш чанд буд гуфти ака 2005 сол мошина полни карбон викардагиам бардаро марамат ламинат кашидагиам мошин свет чанд бад нест бардаро марамат ҳолати тараф дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон мебел салон салон кожни салон мебело чихолои хушрӯ потолок шубад нест 4 дар электро памят сиден тарафа мултирул коробка автомат бардаро абагриф сиден тимболи монитор калон ош чавашерина кадом успетш мекини ира бафкин замобайн 1100 просмотр бафкиру мехарам бардаро фақат ҳама успет мекини лайкора мезанед дастгир мекунед бё капота кишо хулас нархи дастрас мемонем ша бардаро ака бениҳоят тай 90,000 сомон гуфте сабд задем савдо кадем як нархи дастрас бо капочои када наметони ака осона каем башои куй меша анам хе абё мотор бардаро ҷон се мошин свет чанд зури бад даге кристал свет бардаро марамат ҳолати фартукеш мотор коробкаш тоза ака мотор коробкаш ака мега 100% бад дили пур биён нарш боша бардаро 79,000 сомон боз муомила меша кадом успет кад оша рақамота биё бугу ака чанд 985 60 79 марама рақамо зер намуда занзан алоқа даброи варианти али шасе пули нах бардаро марама рақамош зер намуда занзан алоқа даброи мад бачо опел хечбек свети бутулка свет диска калпакои заводской сол чанда уҷи 97 сол хай мошин тана шак раска талаб нест бардаро ана пародико шақат як фаралиш кине мошинча гарени хушун меша ба нур мешава ҳамаша яка кадай хушина дадем фаруз гарен ира капекай марамат ҳолати қафош як ҳолати салонша мебинем марамат атсекои қафо чашко варид нест куй парашойки озира сартун датори саро мезананд неки зур дай чашка кузуф марамат ҳолати тараф ҳолати салонш бад нест потолокш тоза марамат ҳолати абшико коробка механик бё капоча кишо марамат як ҳолати моторша мебинем марамат чашкои пеш ҳолати чашкои пешам ҳолати фартуки пеш мақсад бардаро задагии сахт надоен ҷош камтарак треск дорад тамом ба хайра абездор дай бардаро нақш боша 37,000 сомон боз муомила мешава бё рақамо табгу 988 28 58 68 марама рақамо зери намуда занзан алоқа даброи мад бардаро боз як опел астраҷи каравани навбатии солиш 2002 бардаро комплектатсияи хубай бафким амивател пеш фар дора хай мошин мелиш расход дора ҷои загрушкои бампер нест хе бо далиша тамошо мекунем неки нархи дастрас танировкаш 7 моҳи ҳуҷҷатҳои солонаш то охири солай бардаро марамат дискачои selection 4 балонакш неки нав ягла хелабда хай яко мошина ношто вардагиан бампери қафош як краскача мешавад тамом бардаро марамат ҳолати тараф
як ҳолати салончаша мебинем. дар рӯи қафо ручной маромат ҳолати салон, потолокш бад нест. Мошин полни губкават кардаги ака? Мошин полни губкават шидаги 2 дар пеш электро. Шток приборои 2003, климат контрол, зур да кондиционер. Комплектация зур бо люки электрони. Бё уйка моторшака капоча. Хулас, мотори беҳтарин бардоро, 1.8 қаврға мотор бардоро, ҳолати фартуки пеш, стойка, атсеко, нозада бардоро. Хай бо устодтон қати омада мебинем бардоро. Мотор коробка хадои расход надора ака? Савол ҷавобиш қати ай нарш боша бардоро 65000 сомон боз муомила мешава. Биё рақамо табуго ака. 900 11 17 13 марама рақамо зер намуда занзан алоқада бурӣ. Ассалому алайкум мардуми YouTube канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01 ама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошен. Ман ҳазор раҳмати калонтон мегӯям барои дастгирӣ ба ин дараҷаи беҳтаринтон. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сарбозии бурднок рафтесае ки миқдори чиптош ай ҳама ками кам аймоҳай бардаро ҳам бо шанси бурд зиёд ай бардаро масадқа ровна 2 рӯз пас финал аниқ мешава. Бардаро метавонед айҳози чиптоотона харидорӣ кунед. Рақамҳои WhatsApp бениҳоят осон аст, зери наворда пеши мошино дам ҳаст 556 320 салон аст чек тапата автоматик иштирокчӣ бозӣ мошед. Нархи як дона чиптаимо 45 сомон аст. 10 та бигирен, як та туҳфа. Ин 10 донагои шумо бо бугум ки призои хича дора, яъне чӣ дора бардаро? Кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро, фарқ надора кадом шоҳ-ҷоизаи мара бурд мекунад, дар болош як iPhone 17 Pro Max дига туҳфа карда мешава. Бардаро ҳамин навори мора ба камиш тай 10000 одам бинад, 10000 одам не ҳам 1500 одам ҷош дар хели ядонаи чипта бихара пага да стоп чипта мешава бардаро. Пагаи дигаш да бардаро 100% бозира мегзаронем. Хулас дар бораи мошина як маълумотон метун бардаро нигоҳ кунед. Сечкачаи пеши бозора хоҳиш мекарда ина марҳамат абиё мотор ди автомат комплектация элеганс абагрев сидени лобовой блик ҳуҷҷати солона утилизация задни шторка фул шад 4 дараш электропакет аст. Сиданча хоҳиш мекарда ина ҳар дафт састафо алиш мешава бардаро. Сидани пеши бозор бардаро сиданча гарени тоза пеш қафош нозада чашкош тоза кадом ҳама чизе бурд мекунад тозира медонед ки раҳмат мора мегам ба кадом ходи барои ки мошинаи зур менахе мусурка намемону. Ини ваз 2107 ки дидесен солиш 2011 32000 общий пробег дора. Родной краска, родной деталай бардаро. Гарени камгаштаги бардаро масадқа бо дискачош хичо медонед ки ай 5000 сомон болаи дискачои размери 16 торс. Ин хеле кашол-пашолош нест. Бардаро мардуми YouTube кадом инами шоҳ-ҷоизаи мора аятеш кадоме бурд кунад дар насиби кадоме боша. Агар мошино маъқул набошатон 100% ҷош да биёем пулша мегирем, не ки ман боварии комил дорум бардаро шумо ин мошиноро намефурӯшем барое ки ҳар як тай орзуи ин шумоай бардаро. Ба ҳамин хотир салом бинависен чектон апартен автоматик иштирокчӣ бозӣ мошин бардаро далши навори мошин бозора тамошо мекунем. лайкҳо ва дастгирӣ бардарои ма фаромӯш намекунем. Ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон, барои диққатон. рафтен навори мошин бозора далши тамошо мекунем. бардаро Opel Zafira бачо хоҳиш карда марҳамат солиш 2002 сол комплектация энҷой солона ҳуҷҷат утилизация кардаги таю свечон сети бад нест кристалл свет бардаро. Марҳамат ҳолати тараф тана шиша мошина краска талаб нест бардаро. Бозам Zafira-ро худтон медонед гарени бад қимат шидаган гарени баромад кардесам бардаро. Марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем. дар қафо электропакет во изопаска дадри салон дайкира потолокш тоза стойкои қафош неки ҳамҷа маълумат кафидагӣ надора. 4 дар электро регировка бакавой коробка боша механик бардаро. идри мошини худи дака кинотеатр дора чи кино рафтестай марҳамат ҳолати фартуки пеш чашкош кафидагӣ нест стойкои ланҷуроно ҷошда мотори як гашти қаврға. Мошини шакара хай зиндаи кузов тозагӣ пеш қафош нозадаи бардаро нақс боша 65000 сомон боз муомила мешава. Биё рақамо табуго ака 31 34 635 марҳамат рақамо зери навода занзан алоқада бурем. бардаро як бора Opel Ashka Caravan ва Zafira бардаро ҷон бачаҳо бениҳоят хоҳиш мекарданд ки як состояние ай ҳарҷ яктаи навор обзор кӯпартои на марҳамат. Мошино то ҳуҷҷатҳои декларатсияи гумрукӣ ҳамаш ҳаст бардаро. ҳар душ 2007 родной краска, родной деталам бардаро. мошино сидқан тозан. марҳамат якум ай Opel Ashka Caravan сар мекунем навора бардаро. марҳамат ҳолати тараф тана шиша краска талаб не дискачои заводскои
4 балнак шинав ягла хела мошиноро ана бениҳоя таъриф карда истам бардаро хаки қиматам бошад не ки беҳимат меган як гафа бардаро марамат ҳолати тараф як ҳолати ана салонашона тамошо мекунем дари қафо ручной салона бинед то загзин дакс камечи качош дамак хушру 4 дар электро регировка бакои ду тарафа мултирул коробка автомат бо чӣ дора то декларатсияи гумрукӣ то ҳамаи чизое ки заводскои хичай бардаро ҳамаш ҳастай бия бар капоча вардо марам аз як ҳолати ана чишано аму декларатсияи гумрукш ки ҷода я бора биёруш биё ту декларатсияи гумрука биё марам аз як ҳолати махдумуӣ мекунам ака бира ту декларатсияи гумрукиша биёра нишон те мардума марамат ҳолати фартуки пеш марамат чашко абиё мотор 1.6 1.8 1.8 бидай бардаро хулас мотор коробка ҳама 100% бардаро мегзанем ба диюмш бардаро иш боша ана зефирабе бардаро лабаҳои заводскои антиблик хулас мошино беҳтарина бениҳоят тозан айгиҷо меёванд биёриш ҷа бурака дидесем бардо то иш ай ашка то декларатсияи гумрукӣ ҳама чиш ҷош да 2006 сол хулас наиш ашана зефира ашка яъне бардаро лабаҳои блик заводскои бардаро марамаз як гирду чарх мезанем марамаз як ҳолати тарафша мебинем бардаро марамат ҳолати қафош мақсад ака бардаро қимат ҳам боша беҳимата не ки мо ба ҳар ҳол гуфтик апо мошина дида ба навор мегирем мақсад пешайхимон кор намекунем салони зур доштаи бардаро ранги стили опсии кожни салонай бардаро дари қафо электропакет скаменкачошам полни хулас кожни салонаи мошино дерна берна уман кор надора 4 дар электро ана регировка ба кои ду тарафа мултирул то круиз контрол автопилотуш ҳамаш ҳаста коробка механик бардаро не ки на самом деле мошинча сидқан тозаи бардаро ба тарифа ҳаст оғи биё иша ҳикматоша гуфтум 20 бор бугум оғи я бор гап ман намекуна марамат абиё мотори ишам 1.6 яка 1.8 2.9 ҳолати фартуки пеш дидесен нозада ҳама заводской деталҳои хичай бардаро хулас иш чансм ака иш 78 000 сомон уш 82 000 сомон марама рақамо зери навод оз мемонем биё рақамота бугу ака 907 73 00 00 73 марама рақамо зери навод зан алоқа дорем харидоро бошам